салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз мо да чандум число? имрӯз мо да 18 май кӯдакора ҳаракати садик мондем. ҳозир мо худмон харид кардем барои садики кӯдако басаночка ми сандалиш ки дар кор буда барои дуруни садика хеле чизои тоистонашон вай дар хонаи заминӣ монда гӯем. басаночкаву чешки гирифтам дар кор. я магазини тоҷико дуромадем вай гирифтем. чешки гирифтем, химда красовки гирифтем, хаймада чеда гирифтем. бо кайхонараам нишонтон метиҳам. бисёр чизша наёфтем. басаночкаю барои спорт, барои амун физкультура вай дар кор. барои физкультура шортики сиёю футболкаи сафед дар кор буда. ҳамное гирифтам дар кор. ба басаночки тамом дига чизошо нагирифтем. хай бошава якду тамин шортикчо барои нодира нозияра барои дуруни садик гарма унҷа то бо кӯдако рӯзтобига удоб бигарда. наскичао дига перчатки бо навшон гирифтам. яктаи дига чизоша гирифтам. аз як магазин дига намедонам ближайш ягон магазин дороем. то обеда мондем кӯдакоро. имрӯз медроем озид харидомона мекунем. соат уже 11:15 шида. то соат 12:30 ба фикрам обети мерем мегирем. шон гуфтам як бора кӯдакора мақсад вай нашававу айтреза ҳардуша нигоҳ кардам бозӣ кардест дига кӯдако кати игрушко ҳамахе кӯдако хурсанд. ман гуфтам зиқ мешаванд вай бе ману медроянд ки ҳамахе давида рафтам бозӣ кардестам. уже гӯем калонак кишидагиян ваян самостоятельно хела уже ваянда гӯем кӯдак часпидагӣ нестан очао дадау гуфта гиря кунанд. ай сар то бига ҳамоне мешава неки хай гуфтам ман якимрӯзаи то обета иста имрӯз дадаш кор намебурад ва фикрам ай сар то бига мо кати авро мешава. ҳозир мерем я магазини дигар вай мекунем. худо хоҳад харид мекунем. ин кӯдако кати харид карда намешава. ягон каси неста кӯдакои мониву рафта харид кунӣ. барои ҳамин мо мондуму аку харид кардесем қадишаварон ё дуруни мошинда истан ма дром харид кунам сера онои кӯдако зиқ мешаванд долгама мегардам. барои ҳамин гуфтам мемонам баъд мерем харид мекунем. аку ҳозираша ярӯз дурӯзаша мегардан ҳамон либосошон кати вай слансчои резинови ҳастай ку хеле ранги чи пуштошон хеле вай доранд тасмача доранд. ҳам хеле гирифтагӣ будумшона да садики деревни да северловская област ҳам хеле гуфтиян гирен ҳамҷа кӯдако ҳам хеле доштае. и шаҳрда хеле намешидай инҷада сандали бояд пушам. гуфтам хай имрӯзаша пушам. ва имрӯз кӯдако вай ки мондум баъд бемалол вай мекунам мерам харид мекунам чизе ки дар кора мегирам шона. аслан пӯшоко барои дуруни садик чтоб кӯдак удобни боша дар кор. баъд ҳамин сандалию чешки барои спорт барои ҳамон физкультурашон дар кор тамом дига ҳичи нагуфтан. ягон чи яхел ваё қати гап задагиён духтарако кати мекунанд садик да пастелни бельё бумага салфетка ихеч собун мижитки мила ихали чизо ягон чи нагуфтан. мо хаёли оянда да наган мо ихали чизо нагуфтан. мо таи сетаи либоси гӯем футболкао милласинам хеле чизо бурдум мондумшон дам шикафчаошон. ҳар як кадомо шикафча дора барости худаш. группаи гӯем аяк дар исм медрои группаи як истнтарай гӯем ва группаи дигаришон аю дар медрои устардай гӯем ам хеле ҷудоам 16 17 ба фикрам группа ай ҳардуш. хеле дӯстони азиз ҳозир мерем ба фикрам магазини магилян амон магилян мерем онҷа да магазини калона медроем ягон ташмем ё ки планета мерем. планета хай мумкин ёвем дай хали магазинои ки ятта магазинай мера ага набоша бо придётся дига магазино рафтам. хали инаи магазини калон хишрум яки басаночкаҳои размери почкои кӯдако наёфтам. ҳам магазиништа камтар ремонт рафтестай болои чизошон пуштагӣ вай накардам. бисёр хай накшудам дидам калон размерошон. ҳозир хай мерем мегирем чизои мондагиша баъд бо вай мекунем. шава кӯдакое мегирем ба якҷоя хона мерем. ки оз телефон накардем айстадик ҳамаш соати 9 бурдагишон ина соат 11:18 шида ҳама тишина ҳебим иншоалло ки ҳамаш нағзе кӯдако бозӣ дорам. уже калон ки ҳастан вай проблема ба фикрам намешава хеле ки гиря кунанд зиқӣ кунанд.
дар хона дилгир шудагиам мегӯем. Чанд соли умршон ҳами чор девори хона гузашта. Ин Россия на ҳавои гармае ки бироянд дар площадка бозӣ кунанд, на як хонаи хешта борае ки хонаи биби бобош давида раванд, на як намедонам ид да мо ягон ҷо мерем, на ягон праздник да мо ягон ҷо намерем, фақат хонада якам асландо ами иди шариф иди қурбона кунема ягон ҷо намерем мо идишта, фақат ами хонадаем. тоқа мардако мегарданд, мардако дар ҷое набошанд, мардако празднико маърако ҳама чи ино да вая зелёния занако ами кӯдаки майдакати фақат хонада мешин, ягон ҷо намери. Як магазини, як супермаркети ваям рафта спокойно гашта наметонӣ. барои ами ман гуфтам метим халос садик да кӯдакон мебаҳс як қай калон шудиянд дар дуруни хона, гуфтам маҳкам мо гардана камтар садик раванд биёянд як кӯдако берунаи сусия бинанака. инам хеле хулоса дӯстони азиз, хай бо давоми видеода шумо ба мегум буд чӣ мешавад. рафта гирем кӯдакора, рафта харид кунем мондаги чизоя бо видео мекунем иншоалло. дӯстони азиз, мо хона омадем. камтарози хариди кадагима шумода мехоҳам нишон диём. кӯдакора садӣ гирифтем то соати 12:30 хел истодан. баъд омадем як ҷоя гирифта. ина хеле ласинча гирифтам барои нозияра 199 рубл. ай магазини тоҷико номи магазинаш ами одежда обув ам халияй. ай ҳам магазин гирифтам. ина платьера ай ҳам магазин гирифтам. нозияда гирифтам ира. дидам ки ам хел дароза ки остин дарози хушрӯ ба маъния гуфтиам гапо. гирифтам ба нозияда. бисёр ам хел чизои нағз мебина. тагашта бо хел чихол дора. гӯем тинук нестай. нозия дига хирсандай. хирсандиша дакрташ нағнҷдисай. платьям харидам гуфта. хеле платья парпараки хеле чизош бисёр намегирам. ман чизе мегирам ки шушта пушида шавада. ягон праздник ягон вай ки намерем дар кор намешава бисёр вақт хеле платьям хеле чизо. майдаҳак буд мегирифтем чоз як дига калонак шудай. мегӯям як чизе гирам ки ҳамун чиз бупушада ҳамун чиз дар кор шава. як бор бупуша ду бор бупуша баъд ҳамҷо беиста. мақсад ваяй лучи нагиремаш нақстарай. байнам хел камтар наскиву футболкачашон гирифтам. футболкаи сафед 250 рубли футболкора гирифтам. футболкаи сафеди ҳам хел яранг буд барои вай физкултура. мада нафорид ва ё качествошон нағз набудан. ҳам хел пахтагӣ ки лавошон кашол гӯем лавдаашон ҳам хел хушрӯне духтошон нагирифтамшон. ами футболкао гирифтам. хай расм рисунок доран ҳеч кона мекуна. маълимашон гуфт ки майли ҳеч гап надора вай боша. гӯем мегӯям хел рисунок дошта боша ҳеч кона мекуна. байнаи ваё гирифтам духтаро сачоқчаҳои сафедак. ба фикрам ки молочная светаш қа сафеди бад нестай. 56 рубли чихе хушрӯякам бинед. ай магазини тоҷико ай магазини планета гирифтам. ина ҷоям тоҷико кор мекунанд савдо мекунанд. инам хай пайпам хели наскиву наски ғавс тунукам хеле аралаш гирифтамшон. ам хеле чеш гирифтам. нозияда сафед ваяш нодирда сиёҳ дарунаки якта ваяш набуда. ай нозияра ира бурда алиш кардан дар кораку. байне хе брукча барои нозияра гирифтам. нархаш 299 рубл ба фикрам. оқатунуки бад нестай. гӯем мешава ғавсаки хушро ранги ласин нестай да туну гӯем. байҷа худам дам хеле наскича гирифтам. 60 рубл буда хушроак. иҷада бо наски барои кӯдакора ду пара бо барои нодира 40 рублиян. ғавсаки чиян ба қувватаканда гӯем хеле тунуки даравай мештаги нестан медаридаги. ба хай нежни билиёи кӯдако. инҷа наски барои худам. наскиҳои спортивни бисёрам хеле яко мегирам. ба қувватаки хушроан. наёра ва
барои Нодира 150 рубли гирифтам турскича оша. Чӣ ранги шортикакан хушрӯакан пахтагияк. Байна хеле перчатка ба ҳар душа гирифтам. Перчатка дутта дора, якта латтаги ғавси зимистона, якта бувам хеле болош клёнка дронуш пашмай. Бо якта дигашон гирифтам. Гуфтам я тар меша, мемона. Гуфтам запас бошад нахстара. 300 рубли гирифтам перчаткаошона. Ва кроссовки гирифтам худумда. Қафир гаштам иси баусы. Ҳамёро якум бор пушидам, ҳамё маъқул шидан. Шавҳармам қатим будан. Ҳамё вибират кадем гӯем. 1200 рубл нархои кроссовки. Нархш. Байна хеле сумка гирифтан шавҳарам барои хучона, барои зал рафтестан. Джинс гирифтам бо якта хучонда ва ёвам хел камним харид кардем дӯстони азиз. Боқӣ мондаша иншолло ки бо уста мегирем чизе ки дар кор меша. Ам хел баландаки хушрӯ кроссовки маъқул шидан, ғавсакаки хушрӯ алхай пушида бо мебинем гармак мегирам почака ё не. Дӯстони азиз, дар иҷа аз магазини Лента шавҳарам контакт карда омадам. Кинза гуфтам гирин, кинза 100 грамм гирифтам. Бисёр кинза упоҳар гуфтам 100 грамм я. Свежи хушрӯ будай. Чанд авқода мерафта гирем. Агар ки хурто накунем дара тамом меша. Байни Alpengul гирифтам. Чанд намуча. Бисёр нағз мебинем шоколади Alpengul-да. Инами намуча нағз мебинем ман. Баъд клубнич меша. Шавҳарам ба пиши намедонам. Не, ёшаки ман нағз мебинем гирифтам. Ореховиша нағз мебинем. Хай кӯдакон мехӯрам. Гирифтам. Якта нағз медеким ҳара гирифтам тамом. Ям хел шир гирифтам, ҷаддата шир. Кефир якта. Помидор бодарим, помидорои ветички дорош нағзай ба мазай. Себха як хонадаки буд барои бисёр нагирем гуфтам. Асосан барои картошкаву пиёз даромадиям. Ҳамин наздики дабдан гуфтам барои наунҷа гирем Лента. Арзонтар аунҷа дам хеле чизо. Картошкаву пиёзам хеле бисёртар гирифтам. Аз инҷа ҷобаҷошон мекунам то. Дӯстони азиз. Даже картошка бурёнка дестам. Картошка бурёнка дестам. Всё картошка бурёна нақидем барои али ба хона раван, тублим хона қишлоқ мо раван, онҷа ай погриф як қопча картошка гирифта омадамшон дар кора ки картошка биҳа бисёр расход меша. Ҳозир якум ҷобаҷо мекунам. Камтар зери мода кунам барои ваё. Баъд камтар салат тайёр кунам барои картошка бурён. Дӯстони азиз, ман биромадам. Вай мерам торговый центр тарафи Окей мерам. Ҳамҷода чанд этажай. Ҳамҷода либос ҳам хай чизо ҳаста барои кӯдако. Кроссовки нав гирифтем напӯшидем. Удобный нағз будай. Гармакҳои хушрӯ. зир худам пиёда кӯдакҳо монда шидан ховам дадаш хонадай. Худам тока мерам акба. Ба ҳазур мерам, мехарам, мебиём. Ман биромадам дӯстони азиз. Афсус ки права надорам магане мошини кати мерафтам меомадам. Бекор истодаам инҷа. Хам хейр. Беҳнариам безеб. Хонда права мегирифтам. Ҳай мекардам мегаштам рӯзоли. дар гӯем инаи друни шаҳр ҳайкада наметавонам дар ягон ҷои чед бошам ҳай мекунам мошина. Немо баин катира ҳай озиам хел мерем.
мегузарам вай нерхам мост болои вай кадаги чимонро болои раҳ кади болои раҳи мошин рав кади кадагия ҳозир мерим вай мекунем мебинем кани чӣ ҳастай кӯдакҳо барвақт монда шуда хоб мераванд айсадид мебиям хел режимшон нақд шудагӣ як рӯз оли то обеда истодан уже то обеда истодан уже монда шудам кӯдакҳо то бегаҳа бистам ва фикрам ки дига вай кадан дар кор нестай да хӯрав гуфтан дар кор нестай худаш меда хом мерава уже монда шуда на торговый центр остров мерам ма остров мерам да онҷа ҳамаи магазинҳо ҳаста